با мақсади иҷрои дурнамои нақшаи пахтакорӣ дар шаҳри Турсунзода таи 4 рӯзинҷониб кишти пунбадона ҷараён дорад. Имсол кишоварзони хоҷагии тухмипарварии дӯстии шаҳри Турсунзода дар майдони 245 гектар пахтаи навъи ориёӣ киш карданиянд. Техникаҳои шудгоркунанда тухмипошакҳо ва самдорони хоҷагии дӯстӣ бо мақсади саривақт анҷом додани кишти пунбадона дар саҳро сафарбар карда шуданд. дар бораи киштукор ва корҳои саҳроӣ аъзои хоҷагии дӯстӣ Абдуҷаббор Шоимардонов чунин гуфт: کپراتیوی تجارتی دوستی امروز کشتی پنبه‌داران را سر کردیم. کپراتیوی تجارتی دوستی 312 گکتار زمین آبی دارند. از همین 245 گکتار پخته، 35 گکتار غله‌دانه. من این چیزی کاری سر کردیم. من در روزهای نزدیک به آخر میرسونم تستر آب و هوا استفاده برده نصیب باشد. در خواجگی 250 نفر سهامدار کار میکنن. همه هاشون مزد معاششون هم وقتش میگیرن. барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ майдонҳо дар фасли тирамоҳ шудгор шуда ба кишти баҳорӣ омода карда мешаванд. шудгори босифат ва анҷом додани корҳои агротехникӣ боиси фаровон ҳосилӣ хоҳад шуд, иброз медоранд деҳқонони Турсунзода. дар 22 бригадаи хоҷагии тухмипарварии дӯстӣ 250 нафар саҳмдорон заҳмат кашида барои роёнидани ҳосили фаровон камари ҳиммат бастанд. дар маҷмӯъ имсол дар ҳудуди шаҳри Турсунзода зиёд аз 2000 гектар пахтаи хушсифат киш карда мешавад, ки нисбати солҳои гузашта зиёд аст, гуфт раиси раёсати кишоварзӣ Амирзода Ҳомидҷон. кишоварзони шаҳри Турсунзода тибқи дурнамои тасдиқнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имсол дар майдони 1800 гектар пунбадона киш менамоянд. дар асоси иҷроиши супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба зиёд намудани майдони кишти пахта мо азм дорем ки зиёда аз 2000 гектар майдони кишро зиёд намоем. асосан дар шаҳри Турсунзода навъҳои дӯстӣ, намангон, ирам ва флешро киш менамоянд. ана айни ҳол дар хоҷагии кооперативии тухмипарварии дӯстӣ қарор дорем. имрӯз кишти пунбадонаро шурӯъ намудааст ва то ба ҳолати имрӯза дар маҷмӯъ дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 135 гектар пунбадона киш намудаем. дар хоҷагиҳои агросаноат Кенҷа Назиров агротаъминот ва хоҷагиҳои хурди деҳқонии шаҳри Турсунзода кишти пунбадона бо маром идома дорад. бо даст додани обу ҳавои мусоиди фасли баҳор кишоварзони шаҳри Турсунзода азми қавӣ доранд ки кишти пунбадонаро дар фурсати муайяншуда ба анҷом расонанд. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, Ҷаҳонамо.